علیکم مردم. در ویدیو امروز ما BYD یه باشد چی پلوسا و چی مینوسا داره ستای تا برای خریدن نکنه. امروز ما برای شما میفهمیم. با شما هستم مراد و تمام. ماشین کمپکت هچبک الکتریکی کمپانی BYD باشه. BYD خودش کمپانی بخواتای یه خود ماشین هچبک پریوت پردنی الکتروماتوری 70 کیلووات داره که 95 پای اسباب پیش میاد. دو پکلین داره. یکم پکلین 2019 برآورده شد. دیم پکلین 2024 استالینگ شد. فرقت اساسیش داشت بود ورسیا کنگیش ریشوت کادوش دوست رادیاتور ای ورسیا ریشوت کانال داره و BYD Build Your Dreams نام همین کمپانی که بعضی با کار نایستگیه. بعد با فرقت اساسیش داشته فارو او فاروش یالوپا بود. این فارو سلوپا با تکنولوژی LED اسنشون شد. یعنی تکنولوژی LED پیشنهاد کردن دایی تکنولوژی LED زدنش و دایی کامپلکتاچیا میا و دیسکوی заводской BYD خودش. Салом изменения калони бад нестайн. Неки по-любому види машина хела дигар кага, хела баде кага. Ай пешинаш да. ай ҳама да чиз дихабҷал карандаш дар назари ман дар салонаш рулш мебошад ки рули майда ки спортивни вариант бори кага ду тарафа мултирул дора. экрани чёткий понятный даиҷа тахометрашо мета даиҷа киловатта. хоб бо селектри майда ки базеб даиҷа дора подлокотник даиҷа держатель барои ягон кофе пофе ягон чӣ мондантон ва сиденьёи именно сиденьёи спортивни вариант бори кага боз ҳеҷ хол дора наметавонад дурунаш бо хеш кофак дора сиденьёш базеба дар электромобил на кашишшон старт месташон гарани бадай ба чӣ хотир ба хотир ки якамш ки электротягай дуюмаш ки мотор надора сабукай кашишон ҳамин хотир зур мешавад. баъд бо дар электромобило вақте по газ мегирӣ мошини худаш худша қапидан мегира хера ин саматарважени бори худша қапидан мегира ба чӣ хотир ана вақте ки дар мошини бензинови ё ки дар мошинои дизелни потай газ мегирӣ расход мошин кам мешава не ки расход кардан мегира не ки вақте ки дар электромобил ту потай газ мегирӣ мошин худша бо заряд метавад. баъд подвескашам подвескаи на слишком лоимай на слишком жёсткий барои дуруни шаҳр то што надавгем. баъд минус ки именно дами еда ба назар мерасад размери салоншай салонош камтарак майдай тангтаракай. BYD Ion Neta салом электромобило дамо бисёртар дар такси истифода мешаванд. ба чӣ хотир? ба хотире ки беҳад экономичная дар кори такси. мисол дар 70-80 сомон ту 300-350 километр то 400 километр мегардӣ. хелиш ҳам зависит мекунад фасли сол. мисол дар тобистон дар полни зарядка то 350 мумкин 380 километр 400 километр ҳам бигардӣ. не ки дар фасли зимистон дар полни зарядка 250 группа 300 километр то мегардӣ. 300 ҳам намегардӣ 250 километр мегардӣ. бо дисплеи ҳамаш ручной ба сенсорай ба дастам хеле чӣ мешава управлят кам мешава. на мисол хеле пасту баланд мекунӣ. бо плюси калони асосии электромобил дар чия ки дар кондитсионер киловатта намехӯрад. ина практически ёзи мо рафтесем дар ҳами чиш ишон мета вақте ки помона мо газ мегирем педали газ мегирем 0 мешава хотя кондитсионер кор кестай электромоторчик дора бале кор мекунад не ки зарядта намехӯрад. ин ҳам як преимущество калона. баъд бо даеда системаи охлаждени барои батарейкаҳош дорад ки сифати корша хуб мекунад беҳтар мекунад. на овозои поворотник ҳар як чиз ҳамаш
хушрӯ дар назар мерасад ба хотире ки мошини ти хивадай мардуми мо мисол бисёр таш одат кардаги нестай непривычная да вақте мошини мотордор ай мекини хеле я овоз по-любому ҳастай ку неки вақте дай мерай ти хайра мёртвый душа вория да электромобил баъд управляемшам беҳад мошини мулоими управляемая да лёгкая да управление рулшам мулоим сабук баковойшам баковои широки абзор 100% хушрӯ метова пеш ақибта хушрӯ мебинӣ бохай мошини худаш бо камера заднего вида дора камераи заднего вид дора бо ақибам хушрӯ мебинӣ вақте мисол я разворот кардан чи карданда фарои селупашам фароша гуфтем селупа мешава дальний ближний фарошам дар шави дар торикӣ рӯшании хуб мекунад хеле рӯшании хуб мекунад динамика электромобила гуфтем ки мақсад динамикаш хеле хубай электротягай ҳозир мо мехоҳем камтарак нишон медиҳем барои шумо ки чӣ хел мекаша мошин хуб мерем баъд як чизи дига ки вақте мошина нагрузка метии киловатти мошин бисёр мехӯрад мошин зависит мекунад айҳайкадани худат ки мақсад чӣ хай мекунӣ ҳамон қадар зарядаш бисёр мебарад агар мақсадам хеле ранги мовори чӣ хеле киёзи газаш додем то тай 30 киловатта хурд инам зависит мекунад ҳайкунии шумо баъд минисҳои калони электромобил дар чиай ман худам рости гап асоба любители электромобил нестам неки ҳозир хостам ки дар бораи электромобил видео кунам электромобил якум дараҷа минуси калониш дар саломатӣ зарар дорад ин чиз тасдиқ шудагия чиз аниқай ира ба чандин намуд аппаратҳо санҷидагианд действительно электромобил дар мардонагӣ зарар дорад ин якум чизе дим масъала вақте ки ту мошина автосалон мегирӣ ҷош да нархаш 5000 10000 мехоҳам ба чӣ хотир ба хотир ки электромобил широки вибрай ба нархҳое ки ту харидаги нархи фурӯхтан дар нархе ки ту мегӯӣ ба ҳамун нарх метавонӣ автосалон нархи дастрасша бигирӣ ҳамун нарх наметавонӣ ту автосалон бигирӣ ба ҳамун хотир ту ҳеҷ вақт нархи худаш димбора фурӯхташ наметавонӣ ин дуюм масъалаи сеюм масъала мега одамизод ҳама дар чизи қиматаш вақтай ту дар вақт лозим мешавад ки барое ки ту мошина заряд монӣ мисол ту вақте агар дар хона монӣ вақте дар хона монӣ ана 7-8 соат вақта ту метавонӣ ки мошина пур кунӣ батарейкаша не ки вақте дар 20 зарядка монӣ тура как минимум 40 минут вақт дар кор мешавад ки мошина полни зарядка монӣ и бо дар назар дошти ки ту ягон калонка холӣ биёвӣ ки мошина заряд монӣ нархошон аввал сар мешуданд 160 170 то 180 азора ҳозир бошад нархошон хеле хамдагиай то 140 тараб метавонӣ аз салон ту навша бигирӣ и худаш айчи дарак метавад ки нархошон хамидестай вале мардум мақсад ира конкретно действительно доказата кардаг неста ки мошино стоита барои гирифтани шумо ё ки не мисол ҳастанд мошиное ки Tesla ё ки не мошиное ҳастанд ки мақсад ё проверениянд мақсад и чанд сол шуд и 1 сол 2 сол неста ин мошиное ки чанд сол шуд мардум ҳайш мекунад истифода бурдаги мошинои доверия уже метавонем бигирем агар имкониятш боша мақсад мо местем ждат мекунем 3-4 сол ки мардум бигира ҳай кина мошина худаш отзыв бута баъд мо вақте дидем ки мошин гуфт япо нормальни результатояшон дод шумо ҳам метавонем мо ҳам метавонем ки бигирем ҳайш кунем не ки аввалин дараҷа масъалаи саломатиро фикр кардам дар кор и буд мнение лични шахсии ман шумо бо худтон медонед хоб боқӣ панои аллоҳ